Азимбоев Акмал, сардор шӯъбаи хизматрасонии иҷтимоӣ дар муассисаи Бодобоши муваффақӣ. ҳифзи иҷтимоӣ аҳолӣ дар сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми хос дошта барои дастгирии соҳаҳои ҳифзи иҷтимоӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ҳамасола маблағгузориро аз ҳисоби бюҷети давлат зиёд карда мешавад. аз ҷониби зерсохторони агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби 6 адад марказҳои минтақаи хизматрасонии иҷтимоӣ барои клоссҳо ва нафақатдорони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳур аз ҷониби 243 нафар кормандони маъмурии иҷтимоии ин муассисаҳо дар истифодабарандагон хизматрасонии иҷтимоӣ расонида шудааст, ки аз онҳо 938 нафарашон пиёнсолону маъюбон ва 61 нафарашон кӯдакони имконияташон маҳдуд мебошанд.